Ассалому алайкум, шербачаи тоҷик. Марҳамат, ина хонаи навбатии мо. Хона дар ноҳияи Ёвон қарор дорад. Кӯчаи Мирзо Турсунзода, доми 24, дар панҷум этажа, 58 квадрат. Ази ҳамаша дар шумоли шумо метем. Айни тараф ҷои меҳмонхонааш мешавад. Ина марҳамат, кондитсионер дорад, ремонтош ҳамааш замонавиай, полш тёпли пол дорад, кришаш полни утеплит кардагиай, фақат будро зиндагӣ ке. Айни иси боша, хонаи хобшай, ина марҳамат, поли дарини хона, ҳамаи чиёш қати фурӯхта мешавад, фақат ин мошинаша мегирад, тамом. Дигар чизе ки дидесед мефурӯшад. Ина мебелшам напанавай. Айни иси ҷои диванаш мешавад, таги диванашам ҷои либос монданай. Инҷа фақат медурӣ зиндагӣ мекунӣ. Айни иси боша, ҷои ҳоҷатхона, ваннаш ҳардуси якҷояй, ремонтош ҳамааш люксай. Ина марҳамат, поли дарин. Нархша боша 529 000 гуфтасиям, ба кам тараки дига муомила дорад. Айни иси боша, ҷои кухниш мешавад. Ина марҳамат, поли дарини кухниш. Инҷа ҷои термоксай, дар дарини мебели мондагиан, стиралка, плита, холодильник, ҳамаи чиз қати фурӯхта мешавад. Айни иси боша, бо инҷа так дар ҷои подвалча кардагиан, ки чизе ки маҳқулай мемонӣ. Нози берун идомам нишон медиҳам. Ина марҳамат, види беруниш, мактаб, бозор, ҳамаи чиз наздикай. Марҳамат, ина бародаро беруни дом худаш, хона ҳама ин тарафи дом нигоҳ мекунад, ҳама он тарафи дом, дар панҷум этаж, дар инҷа қарор дорад. Ина дом худаш, айни иси ҷара бари Бобокалон мегӯянд, сентри ноҳияи Ёвон.